салом, дӯстони азиз, боз як дастафки нави мо. Дӯстони азиз, шумо метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. 98 858 39 Санҷар медиа ҳамеша дар хизмати шумо аст. Хайр рафтем видеоро то хер тамошо кунед. Бо мо буданро фаромӯш насозед дӯстон. Ассалому алейкум. Гузертон чӣ кунӣ? Ассалому алейкум. Шумо назме, дурустме? Раҳмат. Кани залдурӯ шавандаи мо. Ҷабид мода. Салом, дӯстони азиз. Боз як дастафки нави мо. Дӯстони азиз, шумо метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. Дӯстони азиз, гапро бисёр намекунем. Хайр рафтем видеоро то охир тамошо кунед ва бо мо буданро фаромӯш насозед.